хабари Оҷил. Ҷамшед Ёровро ҳам дуздиданд. Ҷамшед Ёров, вакили дифоъ ва бародари Бузургмеҳр Ёров сар аз бегоҳи дирӯз нопадид буд. ҳамин ҳоло як манбаъи мо аз боздошти ӯ хабар дод. тибқи иттилои расида Ҷамшед аз тарафи кормандони кумитаи давлатии амнияти миллӣ рабуда шуда ҳоло дар идораи ин кумита қарор дорад. сабаби рабуда шудани Ёров ҳам то ҳол маълум нест. зуҳри дирӯз ҳамсар ва писари муҳаммадалӣ ҳаид ҳам рабуда шуда буданд ки то ҳол аз эшон дараке нест, вале ҳамин манбаъ мегӯяд ки онҳо ҳам дар идораи кумитаи давлатии амнияти миллӣ нигоҳдорӣ мешаванд. ҳамчунин ба мо иттилоъ расид ки назорат аз болои хонаводаҳои маҳбусони сиёсӣ шиддат гирифтааст. бархе аз коршиносон мегӯянд ки сабаби ин боздоштҳо дур бурдани диққати мардум ва фазои иттилоотӣ аз қазияи таҷовузи духтари туркман аз тарафи дипломати тоҷик аст. тариқи барномаи WhatsApp аз сабаби боздошти Ёров ва ҳамсару писари муҳаммадалӣ ҳаид маълумоти дигаре ҳам дастраси мо шудааст ва мо дар пайи таҳқиқи дурустии ин хабар ҳастем. дар сурати тасдиқи худро ёфтанаш ҳатман ба бинандагони азиз иттилоъ хоҳем дод.